салом алайкум дӯстони азиз, салом алайкум бародарон. Ман ба шумо доктор Берус. Ҳамеша тансиҳати хонаобод бошед. Ҳамин канале ки дидӣ бадро подписатсия, лайк бизор, чунки дигарҳо бинанд. ин ҳам барои шумо як садақаи ҷория мешавад, як савобш ба хатам мерасад. дӯстони азиз, сухан дар бораи бемории аллергия меравад ва таблеткаш. бисёр бародарон мо шумо савол медодед ки дар бораи бемории аллергия таблетка бугӯ. дар бораи дигар бемориҳо мисол таблеткаҳоро гуфта рафтам ки илтимос ки масалан дар ҳолати зарурӣ мо таблеткаҳоро бигирем ба доктор рафта расем. дӯстони азиз, пеш аз оне ки масалан мо дар бораи бемории аллергия бигем, ин бемории аллергия бемории ҳассосияти бадан мебошад ки то ҳозир масалан ягон олим табобати аниқи аллергияро наёфтааст. барои ҳамин олимо кор кардааст барои табобати аниқи ҳамин бемории аллергияро масалан кофтаист. бисёр бародарон савол медоранд ака таблеткаша бигӯ ки масалан мо чӣ таблетка бихӯрем дар ҳолате ки мисол мо хуршак дар баданмон пайдо мешавад, таноҳамон мехӯрад ё ки аз нӯшокиҳомон масалан аллергия дорем, вақти хӯрдан мисол хуршак сар мешавад ё ки аз маводҳои хӯроквори ғизоӣ масалан хуршак ба амал меояд, чӣ кор кардан накунад. масалан бисёр бародарон тухм, асал ва дигар чизҳоро ки мехӯранд аллергия пайдо мешавад. дӯстони азиз, дар назди ман таблеткаи зиртек қарор дорад. таблеткаи зиртек яке аз дороҳои беҳтарини ҳозирзамоне ки масалан инро истифода мебарӣ ва аллергият нест мешавад, якчанд муддат нест мешавад. ва таблеткаи зиртек вақте ки танат мехӯрад, ҳам таблетка истифода мебарӣ, баъди 5-10 минут албатта танат аз хӯридан мемонад. хубии таблеткаи зиртек дар он аст ки масалан хобулут намекунад ва ба монанди диазолин, супрастин дигар чизҳо хобулут намекунад. ин вообще рӯи хоб надорад. метавонед ки истифода баред барои аллергиятон нест мешавад. ва дар видеои оянда иншоаллоҳ ман дигар кора ва бемориҳоро гуфтам мегзарам. шумо дастгирӣ кинед, кӯмак кинед. пешравии мо пешравии шумо аст. пешравии мо аст. дӯстони азиз, ман миннатдор ҳастам ки дар комментариҳо гапои хуб менависед. худованд ҷазои хайртон кунад. дӯстони азиз, мо билет фурӯхта задем. билетҳои мо 10,000 дона падарка дорем. харидорӣ кинед. масалан як балица чай бикушем барои касоне ки масалан хайр дар кӯча мемонанд ва барои доктор ниёз доранд, мо кӯмакшон кунем. ҳамин пуле ки мисол ҷамъ мешавад, ман ростка расход бисёри бад, ман ҳамин пул масалан расходома масалан чиз аппарати кард ман мехоҳам бихарам. ва бародароне ки пайдо шуд ки масалан агар спонсорӣ мекунанд, бениҳоят хурсанд мешавем. иншоаллоҳ ҳамкорӣ мекардем, дастгирӣ мекардем якдигара. ман кӯшиш мекунам ки иншоаллоҳ мо ки фарзанди тоҷик ҳастем, фарзанди мусулмон ки ҳастем, кӯшиш мекунем ки ватани миллати худро дар байни дигар миллатҳо баланд бардорем ва фахри тоҷикони Россия ва Тоҷикистону ва дигар тоҷикони ҷаҳон бошем иншоаллоҳ. кӯшиш мекунем, дигар дастгирӣ мекунем. дӯстони азиз, WhatsApp 915 дар WhatsApp менависед савол бошад дар бораи бемориҳо, ҷарроҳиҳо чизе ки бошад менависед. саволе ки бошад дар приёми қабулам биёед, маромад мисол қабултон мекунем. илтимос аз ҳама шумо хоҳиш дорам ки як дуо кунеда масалан мо ҳамтар мушкилӣ дорем, мушкилиҳомон осон шавад. ҳам иншоаллоҳ ҳамин чӣ хеле ки бошад ҳамахи хизмати хисонатон мекунем. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. тансиҳати хонавод бошед.